ассалому алайкум дӯстон, бародарон ва хоҳарони азиз. Имрӯз бо шумо ҳастам, Абдурауф аз компанияи Touch Trader. Имрӯз ман ба шумо чӣ тавр компанияи Моборал Нишод кор карданро нишон медиҳам ва чӣ тавр анализ мекунем, бо кадом фигураҳо. Ҳисобамон ҳозир $80.64 мебошад. 3 рӯз пеш мо ҳисобамонро ба $200.64 расонда будем ва $50 заявка мондем. 2 рӯз пеш $50 мо гузашт ва $70 дигар дуввуми маротиба заявка мондем. $70 имрӯз гузашт дӯстон ва имрӯз мо амал кардем чӣ тавр мо бо Реали Нишод кор карданро ба шумо видео кунем ва нишон диҳем ки чӣ тавр мо дар биржа фаъолият мекунем ва анализ мекунем. дӯстон азиз, дар инҷо каме анализ мекунем. ҳозир евро ва доллар бо 82% фоида, яъне доходност фаъол аст дӯстон. график дар инҷо уровень сопротивления, уровень поддержки ва дар инҷо пробой ба боло шудааст ва дар ҷое ки мо анализ карда ҳастем уже пробития тенденсия ба поён самти бозор ба поён равонаш дисодааст самти график. дар инҷо агар ҳолати хуб бошад харидорӣ мекунем, вақт муайян аст дӯстон ва дар инҷо чӣ тавре ки дисодааст хело ҳолати хуб аст. главаи плечи вақт муайян 2 дақиқа маблағ бо $30 дӯстон харидорӣ мекунем. дар инҷо фигури хело хуб шуд дӯстони азиз. мо бисёри солҳои сол мо бо ин фигураҳо кор кардам дигем, медонем дар кадом ҳолат ва ба кадом самт ҳаракат мекунад. дар инҷо мо метавонем продат кунем, вале хело бо фоизи паст дӯстони азиз. барои ҳамин ҳам интизор мешавем то ки график бо вақти муайян то ба кадом самт ҳаракат мекунад ва ба куҷо ба охир мерасад. дар инҷо продат $4.5 мебошад дӯстони азиз. фурӯхтан аз вақт пеш ба мо хело минус меафтад дӯстон. реали шотамон ҳисобамон ҳозир $50.64 мебошад дӯстони азиз. $30 мо дар инҷо харидорӣ кардем бо вақти 2 минут ва поён 2 дақиқа. главаи плечи яке аз фигураҳое ки мебошад ки дар биржаи ҷаҳонӣ хеле машҳур мебошад дӯстон. шумо метавонед бо ин фигура кор кунед дӯстони азиз. ина ҳозир мо расмашро ба шумо нишон медиҳем ва чӣ тавре ки дисодед $30 ки мо харидем бо плюс анҷом ёфт. ина главаи плечи мебошад дӯстон. шумо метавонед бо ҳамин чӣ харидорӣ кунед. ҳисобамо $105.24 шуд ва ба сделка бахш мекунем ва мебинем ки дар инҷо бо кадом дар кадом ҳолат ба охир расид. $24.60 ва дар инҷо ба криптовалюта баргаштем анализ кардем, дидем ки дар инҷо ҳолати хуб секунҷа ҳаст, секунҷае ки самташ ба боло равонаш истодааст. дӯстон азиз, дар инҷо анализ мекунем, ба шумо нишон медиҳем то ки ба шумо ҳам фаҳмо бошад дӯстон. солҳои сол мо бо ин фигураҳо кор карда омодаги ҳастем ва ба мо ҳоҷат нест ки анализ кардам. мо таҷриба дорем, медонем дӯстон. мо фигураҳоро танҳо дар гурӯҳи махсус меомӯзонем дӯстони азиз. касоне ки мехоҳад бо мо ҳамкорӣ кунанд дӯстони азиз, марҳамат дар описани ҳамин видео силка мешавад, дароед бо ҳамон силка ҳамин он чӣ шартҳое ки гуфта шудааст иҷро кунед, бо силкаи мо регистратсия кунед ва ID худатонро скриншот кунед ва видеоҳо ҳаст ба куҷо чӣ тавр равон кардан ID худатро, аз куҷо мегирӣ ID худатро, дар ҳамон ҷо скриншот кунед ва ба контакти мо равон кунед ва дар он ҷо админ қабул мекунад. дар ин ҷо пробита шуд дӯстони азиз, аз қулаи аз ҳама баландтарин график бод ба боло ҳаракат кард ва интизор мешавем ки самти график то ба уровень поддержки ояд ва дар ҳамон ҷо вақте ки график ба боло ҳаракат мекунад, самташ ба боло равона мешавад, мо метавонем дар ҳамон ҷо бо вақти муайян ва бо маблағи муайян ба боло харидорӣ кунем дӯстони азиз. ва чӣ тавре ки дар инҷо дидед график ба поён рески ба поён партов хело ҳолати хуб мебошад. каме интизор мешавем то ки график самташ ба боло равон шавад дӯстон. каме дигар интизор мешавем дӯстони азиз ва чӣ тавре ки дидед дар инҷо главаи плечи шуд, вале бо вақти хело кӯтоҳ
ва бо графики хело майда ва дар ин ҷо мо вақтро 2 дақиқа ва маблағро $2 мемонем ва ба боло харидорӣ мекунем. Дӯстони азиз, мо бо фигураҳои васхедаши трӯголинг, нисхедаши трӯголинг, яъне секунҷие ки самташ ба боло равониш истодааст ва яъне самташ ба поён равониш истодааст, бо тенденсия, яъне ки график самташ ба поён равониш истодааст, бо фигураҳои главаи плечи, бични флаг, бо чашкас ручка. Мо бо ҳамин фигураҳо дар биржаи ҷаҳонӣ хариду фурӯш мекунем. Дӯстони азиз, ва ҳозир мо дар фунт стерлинг доллар қарор дорем 82%. дар ин ҷо урвин поддержки, урвин сопротивления хело ҳолати хуб мебошад. дар ин ҷо мо метавонем хариду фурӯш кунем. дар ин ҷо чиро мебинем? ҳисобамон гузашт $106.90 шуд. ба ин аломат як бори дигар пахш мекунем ва сделки дар ин ҷо мебарояд ва охирон чизе ки мо хариду фурӯш кардем дар криптовалюта Basic Altcoin Index мебошад. Дӯстони азиз, показат на графике пахш мекунем, мебинем ки дар кадом ҳолат чӣ мо плюс шуд криптовалюта ки харидем бо вақти 2 минут ва чӣ тавре ки дид истоде. дар ин ҷо урвин поддержки хело хуб кор дод ва дар ин ҷо чиз аст? евро ва долларро пахш мекунем ва чӣ тавре ки дид истоде қурби Basic Altcoin Index ба 80% баробар шуд. дар ин ҷо секунҷаи хело хуб ва $20 як дақиқа ба поён хариду фурӯш мекунем. Дӯстони азиз, ва дар ин ҷо секунҷӣ шуд. касоне ки таҷрибаи бисёр доранд дар биржаи ҷаҳонӣ бо фигураҳое ки кор мекунанд, онҳо лозим намеояд ки ҳар як фигураро чӣ кунанд, анализ кунанд. онҳо аз таҷрибаи худ медонанд ва мефаҳманд ки бозор ба кадом самт дар кадом вақт ҳаракат мекунад. ин бозор аст. дӯстони азиз, ягон кас наметавонад инро чӣ кунад, управлять, яъне истифода барад. тавре ки дистоде. дӯстони азиз, $20 мо ҳам бо плюс анҷом ёфт. имрӯз корро тамом мекунем. 3 плюс 1 минус шуд. дӯстони азиз, ва ҳисобамон чӣ тавре ки дистодаед аз $80 ба $118.30 баробар шуд ва ба худ фоидае ки дар як дақиқа $16.40 дар бар мегирад. дӯстони азиз, видеоро бо лайк дастгирӣ кунед, ба канал подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар ягон фикрҳоятон бошад, ягон савол бошад, марҳамат дар комментария нависед. мо ҷавоб мегардонем ба ҳамин фикрҳои шумо. дӯстони азиз, дар ин ҷо подписатсия ва колокольчикро фаромӯш намекунем, то ки аз видеоҳои ояндаи мо бехабар намонед. дӯстон, аписани видеоро ҳатман хонед ва ҳамроҳи мо бошед.